дуруди бепоён. Ман Ширин Иброн ва ҳуқуқшинос бо шумо ҳастам. Ба саволҳои шумо оиди полиси Русия имрӯз ман ҷавоб медиҳам. пурра то охири видео гӯш кунед ва ба дигарон поделитсия кунед ба воситаи телефонҳо, то ки дигарон низ аз ҳуқуқҳои худ бохабар шаванд. ҳаминро фаромӯш насозед ки дар тамоми давлат, дар тамоми дунё қонун дар бораи милитсияю полис ҳаст. дар Тоҷикистон низ, дар Русия низ корманди полис ё милитсия бояд аз рӯи ҳамон қонун кор барад. Аз қонун берун барояд бояд худаш ба ҷавобгарӣ кашида шавад. барои ҳамин надонистани баъзе инсонҳо ки ҳуқуқҳоятон ва ба мушкилиҳо дучор мешавед, саволҳои бешумор додед ва гӯш кунед то охири видео ва аз ҳуқуқи худ бохабар шавед. федерални закон, яъне ки қонун аз 7 феврали 2011 қабул шудааст таҳти рақами 3 ва боз 6 феврали 2020 ва ғайри ин тағйирот иловаҳо боз 13 майи 2020 оиди фаъолияти полис дар Русия ин қонунҳо вуҷуд доранд. ҳаминро бояд донед, сода карда ба забони тоҷикӣ фаҳмонам. дар қонун дар бораи полиси Русия дар моддаи 1 гуфта шудааст ки кадом шаҳрванде ки дар Русия зиндагонӣ дорад вай ай кадом давлате ки набошад, вай ҳуқуқ дорад ба полис муроҷиат кунад дар вақти зарурӣ. ягон полис ҳуқуқ надорад ки аз дастгирӣ ё кӯмак даст кашад. тамоми миллат, тамоми маҳал, забон, дин бояд фарқ надошта бошад барои корманди полиси Русия. дар моддаи 1 чунин гуфта шудааст. агар вақте вай кӯмак накунад, дида дониста дастгирӣ накунад, шуморо ҳимоя накунад, вай аллакай қонуни худашро вайрон кард ва ӯро метавонам ба ҷавобгарӣ кашам. дар ҳолате ки шумо агар аз худ бохабар бошед, ба прокуратураи ҳамон ҷои зист муроҷиат кунед, фақат исботу далел дошта бошед. исботу далел чӣ мешавад? вақте ки шумо занг мезанед, ҳатман зангҳои худро сабт кунед, запс кунед. худ дар телефони худтон агар тонед ё дар дигар телефон ҳатман запс кунед ки шумо занг задед ва аз он тараф чӣ ҷавоб доданд ва занги шуморо қабул карданду аммо шуморо дастгирӣ накарданд. ана ҳамин далелу исбот мешавад. ғайри ин моддаи 5 дар ҳамин қонуни дар бораи полиси Русия чӣ гуфта шудааст? дар моддаи 5 гуфта шудааст ки вақте полис назди шумо меояд, шумо аз он кас талаб кунед ки статья 5 моддаи 5 қонун дар бораи полис аст. фаҳмиде? ки статьяи 5 моддаи 5 яъне закон о полиции Российской Федерации. ҳавай бояд ки риоя кунад ҳамон моддаро. яъне чӣ кор кунад? аввал худаша муаррифӣ мекунад, ному насабаша пурра мегӯяд дар куҷо кор мекунад ва шаҳодатномаша пурра нишон метиҳад. шумо бояд ному насабашро аз шаҳодатномаш бинед, сураташро бинед, рӯяшро бинед ва аниқ донед ки вай полис аст. ҳозир мешавад нафароне ки либоси полис мепӯшанд, аммо дар асл онҳо полис нестанд. инро эҳтиёт шавед. баъзеҳо ба мо гуфтанд, чунинҳоро солҳои пеш ҳам мегуфтанд, ҳозир ҳам мегуфтанд. барои ҳамин вай дар асоси моддаи 5 бояд ки пурра худаша муаррифӣ кунад, шаҳодатномаша нишон диҳад, ана баъд мақсадаша ба шумо гап занад. вай ҳуқуқ надорад шуморо кашокаш кунад, дохили мошин барад, дохили кабинет кашокаш карда барад. умуман ҳуқуқ надорад. дар асоси қонун муаррифӣ мекунад аввал худаша, баъд воқеаи корро ба шумо мефаҳмонад. агар дар шумо ягон ҷиноят бинад ё ягон хатогии ҳуқуқвайронкунӣ бинад, бояд ки дар асоси қонун шуморо бурда дар утоқ бе шиканҷа, бе задан, бе ҳақорат протокол тартиб диҳад ва шумо протоколро пурра хонед. агар натонистед хонда, забони русиро нафаҳмудед, талаб кунед тарҷумон биёранд. дар асоси ҳамон талаби шумо бояд тарҷумон биёяд хонда ба шумо диҳад ки ҳамон протокол дуруст аст ё нест. нодуруст бошад шумо менависед ки нодуруст аст, имзо мегузоред, рафтан мегиред ва нусхашро ҳатман мегиред ва метавонед ки аз болои ҳамон полис шикоят баред оянда ба прокуратура ё суд. ғайри ин фаромӯш насозед, дар куҷое ки бошед, агар нисбати шумо ягон қонуншиканӣ шуд, ҳаминро фаромӯш насозед ки телефонҳо ҳастанд. ман баъдтар рақами телефонҳоро пурра ба шумо мегӯям, гап мезанам, навишта гиред. ғайри ин 13 майи 2020 сол дар ҳамин қонуни федералӣ дар бораи полиси рус дар Госдума қарор ва қонуне қабул карданд ки яъне дар ҳолате ки агар ба корманди полис касе таҳдид кунад, касе ягон яроқ нишон диҳад ё ки ягон таҳдиди куштор кунад, полис ҳуқуқ дорад паронад.
аммо инро фаромӯш насозед ки ҳама вақт дар кадом ҳолат полис ҳуқуқ дорад мепаронад. Дар ҳолати ягон гурӯҳи террористӣ экстремистӣ бошад, дар ҳолате ки ягон группа ниҳоят зиёд бошанду онҳо хоҳанд ки ҳамин корманди полисро ё якчанд корманди полисро масалан ки таҳдиди куштор кунанд, онҳо ҳуқуқ доранд паронанд. полис ҳуқуқ надорад ки нафаре ки яроқ надорад, нафаре ки полис ба ӯ даст бардорад, ӯ дар ҷавоб агар даст бардорад ӯ гирифта паронад. умуман ҳуқуқ надорад. ҳаминро бояд шумо фаҳмед. ҳама вақт телефон доред, ҳамаатон дар ҳама ҳолат метавонед сабт кунед, ҳуқуқ доред. гапатонро, саволатонро, рафтори полисро метавонед рӯйрост гӯед ки мо шуморо сабт мекунем, ҳуқуқ дорем, шумо ҳуқуқ вайронкунӣ карда истодед, ҳуқуқи моро поймол карда истодед. Натарсед ҳеҷ вақт, ҳуқуқи худро донед. аз надонистани анамин ҳуқуқҳо шумо сарсону саргардон мешавед. барои ҳамин телефонҳоро нависта гиред. агар ки ба ҳамин телефони русия занг занед, рақами зиёд аст, ин бепул аст, яъне 800 222 7447. ин дар тамоми русия бо ин рақам занг задан бепул аст. ва ғайри ин телефони боварӣ аст 495 66 77 447. ан ҳамин рақамҳоро нависта гиред. инҳо телефони боварии вазорати корҳои дохилии русия ҳастанд. шумо метавонед вақти телефон кардан салом алейк кунед ва пурсед ки аз он тараф ки бо шумо гап мезанад. ному насабашро ҳатман дар ёд гиред ва метавонед запис кунед, сабт кунед ки бо кӣ гап зада истодед, шумо чӣ муроҷиат кардед, онҳо чӣ ҷавоб доданд. ҳама инҳо оянда барои шумо факт далел исбот мешавад. ба дигарон фиристонед, ба саволҳои шумо ҷавоб доданд, то ки дигарон низ аз ҳуқуқҳои худ бохабар бошанд ва ба воситаи телефонҳо падилитса кунед, ватсап, имо, вибер доред ҳамаатон, то ки дигар ҳамватанон огаҳ шаванд аз ҳуқуқҳои худ. ва мебинам ки зиёд саволҳо метиҳед ки баъзеҳо дастгир мешавед, ғайриқонунӣ шуморо шиканҷа мекунанд, шуморо маҷбурӣ кашола карда мебаранд. онҳо умуман ҳуқуқ надоранд. ана ҳамин қонунро аз ёд кунед ва ба онҳо гӯед ки шумо мухолифи ана ҳамин қонуни худ рафта истодаед гуфта. саломат бошед. ба канали Ширин Ибронова обуна шавед. лайк монед то ки барномаҳои ман, видеоҳои ман ба дигарон низ расанд ва ҳам кори мо осон мешавад, ҳам ба дигарон низ фоида мерасад. дар амони худованд бошед.